салом дӯстон, шаби якшанбе чанд бозии зебо ва муҳимро ба мо ато кард. Дар бораи баъзе аз онҳо суҳбат мекунем. Пеш аз ин хотиррасон карданем ки имрӯз қуръакашии Лигаи Чемпионҳо аст. Шояд дар вақти нашр шудани ин видео аллакай ин маросим баргузор шудааст ё мо ба қавле успеҳ мекунем. Аммо ин муҳим нест. Мо баъди маълум шудани рақобатҳо дар бораи он фикру ақидаҳои худро баён медорем. Дар бораи фаворитҳо гап мезанем. То он вақт хабарҳои дигар аст ки донистани онро барои ҳар як мухлиси футбол шарт ва зарур медонем. Шумо танҳо ба видео лайк монда ба канал обуна шавед. Шуд боқӣ монда корҳо дар калаи мо. Бисёриҳо фикр мекунанд ки бозиҳои навбатиро рӯзи шанбе якшанбе бояд интизор шавем, аммо хато мекунанд, зеро аллакай паго премер лигаи Англия бо Бундеслига бармегардад ва Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити ва Бавария рақобатҳои навбатии худро мегузаронанд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ҳамаи маълумотро дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шаҳри бозиҳои рӯзи якшанберо аз Ла Лига оғоз мекунем. Дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу дидори дастаҳои Реал Мадрид ва Атлетико сурат гирифт. Дербии Медриленио ё дербии шаҳри Мадрид дар доираи даври абдоми Ла Лига ин бозии марказӣ буд. Дар тамоми миқёси Аврупо ин дидор яке аз бозиҳои асосии ҳафта ба ҳисоб мерафт. Аз нуқтаи назари ҷадвали мусобиқа ин рақобат ягон аҳамият надошт. Дастаҳоро аз ҳамдигар 10 хол ҷудо мекард. Дар нимаи якум бозиро Реал ба пуррагӣ идора мекард ва он бо ягона голи Бензима ба анҷом расид. Атлетико дар нимаи дуюм хеле фаъол шуд ва лаҳзаҳои голзаниро ба миён овард. Дарвозабони Реал Тибо Куртуа беҳуда беҳтарин бозингари ин бозӣ эътироф нагардид. ӯ дар нимаи дуюм 7 сейв карда дарвозаи худро баста нигоҳ дошт. Асенсио бошад дар қисми дуввуми бозӣ як голи дигарро ба сама расонда Реал бо ҳисоби 2-0 дастболо шуд. Барселона дар рақобат бо Осасуна танҳо як имтиёз ба даст овард ва дар бораи бозии Осасуна ва Барса дар канали Барса тиҷи пурра видео мебарояд. Касоне ки мухлиси дастаи Каталония ҳастанд метавонанд дар омада таҳлили бозиро тамошо кунанд. бозии дигари муҳими шаби якшанбе дидори дастаҳои ПСЖ ва Монако ба ҳисоб мерафт. Тақдири бозиро ду голи Мбаппе ҳал кард. Месси дар голи дуввуми Мбаппе муаллифи ирсоли голбахшо шуд. Наритани Наполи аз Эмполи бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд. ин ҳолат барои дастаи Интер имконияти ба зинаи якум баромаданро фароҳам овард. дубли Мартинес ва як голи Санчесу Чалханаглу ғалабаи Интерро бо ҳисоби 4-0 бар Кальяри таъмин карда миланиҳоро ба зинаи якум баровард. бозии асосӣ дар кишвари рус бошад рақобати Динамо ва Зенит буд ки бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. Жоржино Вейналдум дар ПСЖ мавқеи худро пайдо карда наметавонад. омилҳои зиёд садди рӯи натиҷаҳои нимҳиматгари нидерландӣ шуданд. гуфта мешавад ки мафияи амрикоӣ дар ПСЖ мехоҳанд ки сармураббӣ дар ҳайати асосӣ бисёртар Парадесро ҷо диҳад. тибқи хабарҳо Вейналдум оҳиста умедашро аз ПСЖ меканад. ӯ метавонад ба Ливерпул баргардад. истед на ба дастаи Ливерпул, танҳо ба шаҳри Ливерпул. дастаи Эвертон ба нимҳиматгари голландӣ мароғ зӯрӣ карданд ва хоҳиши ҷалби футболбози мазкурро доранд. гуфта мешавад ки Вейналдум дар ПСЖ хушҳол нест. Эвертон мақсад дорад ки ин ҳолатро ба суди худ истифода барад. дар баробари дастаи шаҳри Ливерпул чанд тими дигаре ҳастанд ки барои овардани нимҳиматгар ба сафи худ омодагӣ мебинанд, вале дар ҳамин шабу рӯз фаъолтарин дар ин масъала маҳз Эвертон ба ҳисоб меравад. Мерсайдиҳо нақша доранд моҳи январ дар равзанаи зимистонаи трансферӣ Вейналдумро ба сафи худ ҷалб намоянд. қарордоди кунунии нимҳиматгари соли 2024 ба итмом мерасад. ПСЖ ӯро бепул ба даст овард. аз ин рӯ дастаи шаҳри Париж метавонад Вейналдумро бо маблағи муайян ҷавоб диҳад. эҳтимол аст ки Эвертон бо 30 миллион евро ба дастаи шаҳри Париж муроҷиат хоҳад кард. собиқ ҳамлагари мунтахаби Фаронса атрофи футболбозони хатти ҳуҷуми ПСЖ фикру андешаи худро баён намуд. Бишенте Лизаразазио чунин гуфт: ман чунин ҳиссиёте дорам ки ин фантастика аст. то ҳол наметавонам бовар кунам ки ин се нафар дар якҷоягӣ бо ҳам бозӣ карда истоданд. ман ба дуэти Месси ва Мбаппе бовар дорам. агар бозии Неймарро дар Барса ба хотир орем, хуб пай мебарем ки дар Каталония Неймар бисёртар барои Месси хизмат мекард. дар ПСЖ бошад ӯ плеймейкер аст ва ҳама корро иҷро мекунад. ба ӯ Месси ҳамроҳ шуд ва онҳо ду нафар ин вазифаро байни ҳам тақсим карданд. аз ин рӯ вақт лозим аст то онҳо ҳамоҳанг бозӣ карданро омӯзанд. Месси ва Мбаппе
Беҳтарин намудани Неймарро бояд ба фоидаи кор истифода баранд, гуфт собиқ футболбози ПСЖ. Биёед пеш аз ҳама ба бозие ки дастаи Париж бе Неймар гузарон таваҷҷӯҳ кунем. Бидуни футболбози 29 сола ПСЖ аллакай 4 бозӣ баргузор кард. Ино бозиҳои мазкур мебошанд: ПСЖ 0-0 Ницца, Ланс 1-1 ПСЖ, ПСЖ 4-1 Брюге ва ПСЖ Монако 2-0, яъне 2 ғалаба ва 2 мусовӣ. Баъд аз бозӣ бар зидди Сен-Энтиен Неймар бо сабаби осеб ба парижиҳо кӯмак карда наметавонад. Ду рақобатро баъд аз ӯ ПСЖ мусовӣ анҷом дод, вале дар ду бозии навбатӣ ғалабаҳои муҳими худро ба даст овард. Дар ин бозиҳо нақши Мбаппе ва Месси баръало эҳсос шуд. Месси ва Мбаппе воқеан тандеми олӣ доранд. Оҳиста-оҳиста бозии ҳамоҳанги онҳо ба ПСЖ натиҷа оварда истодааст. Дар рақобати Лигаи Чемпионҳо бар зидди Брюге Месси ва Мбаппе ду голӣ заданд. Дар рақобат бар муқобили Монако бошад, Месси ба Мбаппе партофти головар анҷом дод. Броманси онҳо Неймарро ором гузошта наметавонад. Ӯ Мессиро на ба хотири он ба Париж овард ки ба пуррагӣ аз дасташ бидиҳад. Дӯстии деринаи онҳо метавонад зери хатари ҷиддӣ дар симои Мбаппе қарор дошта бошад. Агар бозии Месси бо Неймар начаспад, пас ӯ рӯ ба Мбаппе мегардонад. Неймар якумр аз соя мегурезад. Аз Барселона футболбози бразилӣ барои берун шудан аз сояи Месси рафта буд, аммо дар ПСЖ ба сояи Мбаппе афтод. Ҳамакнун соя дар ПСЖ бузургтар мешавад. Якбора ду соя метавонад Неймарро ба доми хеш афканад. Бозиҳои охир нишон медиҳад ки Месси ва Мбаппе бе Неймар ҳам аз уҳдаи кор баромада истоданд. Неймар дар рафти солҳо худро бозингари дорои эгои баланд нишон дод. Ҳамчунин аз суханҳои ӯ метавон пай бурд ки бозингари 29 сола характери нозук дорад. Дӯстии дар майдони сабзи футболии Месси ва Мбапперо дида Неймар ором буда наметавонад. Инҷо масъала фаротар аз натиҷаҳои варзишист. Гап сари муносибатҳои инсонӣ ва рашку ҳасад меравад. Ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.